салом алейкум дӯстон, хушомадед ба канали Ди Мобайл, бо шумо Мандалер. Имрӯзе обзори мо ба смартфони мощни, сочни ин Poco M4 Pro мебошад бо 5G. ин смартфон ҳаматарафа беҳтарин аст. видеоро то охираша тамошо кунед. ман якта ба якта гуфта мегузарам. видео интересна шудагӣ, то охираша тамошо кунед. бо як чиро гуфта мегузарам ки дӯстон, ин видеоҳои моро қариб 80% шумо бе обунашавӣ тамошо мекунед. барои ҳамин обуна шуданро фаромӯш намекунем дӯстон. ин ҳама ҳаракатҳои мо барои шумо. обуна шуданро фаромӯш намекунем. рафтем. як пештара диданро сар мекунем аз комплектасияш. дар комплектасияш чихол, скрипка, кабел USB Type-C ва блок питание ба C ва дорад ки ин беҳтарин аст дида ба комплектасияи Samsung. дизайнаш бошад, ин смартфонро бо се ранг мебароранд: сиёҳ, зард ва кабуд. корпусаш матови пластик мебошад. дар корпусаш изҳои даст намемонад. 70% одамо дизайнаш бошуда смартфонҳоро мехаридиянд. ин смартфон ҳам дизайнаш ҳам беҳтарин, ҳам системаш ҳам беҳтарин аст. дар корпусаш ҷой дода шудааст микрофон, ҷой барои зарядник, наушник ва динамик. динамикаш стерео, дар ду тарафи телефон ҷой дода шудааст. ин динамик дар вақти тамошо кардани филм ва бозӣ кардани бозӣ хеле беҳтарин аст. дар рости смартфон бошад кнопка питания ҷой дода шудааст ки дар ин кнопка ҷой дода шудааст якбора сканер отпечатки пальци. дар болои смартфон бошад икпорт ҷой дода шудааст ки ин барои идора кардани техникаҳои дар хона буда истифода бурда мешавад. дар чапи смартфон бошад ҷой барои симкарта аст ки ин ду симкарта мегирад ё як симкарта, як флеш-карта мегирад. ин смартфон флеш-карта мегирад то объёми 1 терабайт. дисплеяш бошад IPS матрица мебошад, диагоналаш 16 дюйм, размераш бошад 2400 ба 1080 пиксел, плотност пикселаш 400 ppi мебошад. максимални частоташ бошад ба 90 Гц. ин дисплей калон, рамкаш ҳам бориктар аст, лекин яркосташ камтар пасттар. дар кӯчаҳо дидан камтар мушкилтар аст. агар яркосташ ба аҳамият натим, агар ин беҳтарин дисплей аст. системаш бошад, ин смартфонро бо Android 11 мебароранд ва бо оболочкаи MIUI 12.5. процессораш бошад 8-ядрови Mediatek Dimensity 810 мебошад бо 5G. ин процессор сети 5G-ро қабул карда метавонад ва бозиҳоро бо качестви баланд боз карда метавонед. видеоускорителаш бошад Mali G57 мебошад. ин процессор дар тести Antutu Benchmark 350 000 балл мегирад. беҳтарин аст ба ин нархи смартфон. ин смартфонро мебароранд бо памяти 4x64 ва 6x128. камераи ин смартфон бошад, дар қафояш ду модул камера дорад. основнояш 50 мегапиксел. дуюм камераш бошад широкоугольни камера мебошад ки ин ба 8 мегапиксел ва фронтални камераш бошад ба 16 мегапиксел. основной камераш съёмка мекунад Full HD 60 кадр секундаш. ин камера бемало мерасад барои видео визов кардан ё ягон пост мондан, ягон Facebook, Instagram ба беҳтарин камера. батареяш бошад ба 5000 мАч мебошад. ин батарея 13 соат бемало мерасад барои он ки процессори ин смартфон зарядро эконом мекунад ва бистри зарядка дорад ки бо ин функсияш дар мобайни 1 соат зарядаш пур мешавад. хулоса дӯстон, ин смартфон дизайнаш беҳтарин аст, комплектасияш беҳтарин аст ва процессораш мощный аст ки ин процессор сети 5G-ро қабул карда метавонад. дӯстон, дар ин канали мо ҳар ҳафта видеоҳои нав мебарояд. барои ҳамин обуна мешавем ва яке аз смартфонҳои беҳтаринро ба худамо интихоб мекунем. саломат бошед. хайр, то дигар видеоҳои нав. шумо ин видеоро давом диҳед тамошо карданро.